طی سالهای صلح‌پسیخلالии кишвар бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон даҳҳо километр роҳҳои ҳудуди кишвар мунфарш гардида ё ба таъмири куллӣ фаро гирифта шуданд. дар шаҳри хуҷанд низ ба таъмири роҳҳо диққати аввалиндараҷа дода мешавад. ҳоло дар болои пули ҷашнии шаҳр ё ба истилоҳ мости нав корҳои таъмирии пул идома дорад. дар ин ҷо барои коргарон тамоми шароит фароҳам оварда шуда баҳри дар сатҳу сифати баланд ба анҷом расонидани корҳо тамоми саъю талош ва заҳмати худро равона мекунанд. ёдовар мешавем ки пудрачии он ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди роҳи ваҳдат буда ҳоло дар таъмири пул 18 нафар коргарон ба кор ҷалб карда шуданд. каримов қурбон собитович сардори шӯъбаи истеҳсоли техникии ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди роҳи ваҳдат дар суҳбат гуфт: мо ташаббусҳои созандаи сарвари давлатро ҷонибдорӣ карда дар роҳи ободу зебо гардонидани ҳар гӯшаи кишварамон саъю талош меварзем. бино ба гуфтаи ӯ ҳоло дар таъмири пул 18 нафар ба кор ҷалб карда шуда корҳои бетонрезии аллакай шурӯъ гардидааст ва тасмим доранд онро то ҷашни наврӯз ба истифода диҳанд. мо ҳоло ҳозир хеле ки гуфтам тамоми кӯши ғайрат ва вақти худро ба он равона кар истодаем ки кӯприки мазкурро то ҷашни наврӯз ба итмом расонем. мана худатон чӣ хеле диди истода дар ин зиёда аз 14 нафар коргарон кор кар истоданд, ҳам сварщико, ҳам коргарони бетончӣ, ҳам арматуричо кор кар истоданд. мана ҳоло мо корҳои боқимондае ки дар рӯзҳои наздик тамом мекунем, ба итмом мерасонем ва албатта то иди наврӯз кӯприки мазкурро ба истифода медиҳем.